дар ин бора милитсияи пойтахт имрӯз занаш хиёнаташ кард. Ҷавобша дод: не ки ЗАГС надорам. Баъд аз 27 май як моҳа омада мешавад Тоҷикистон. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Бародарое ки дар шаҳри Москва қарор доред, агар барои шумо стоматологи тоҷик дар кор бошад, номерош мебурояд, метавонед зангаш бизанед, қатиш суҳбат кунед ва тамоми намуди проблемаҳои дандона бо нархи арзон иншааллоҳ ки буд мекунад. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо: як қарори нав дар шаҳри Душанбе. Дар либоси нозирони бозрасии милитсияи шаҳри Душанбе дурбин, яъне ки камераҳои назоратӣ насб карда мешавад, ки фаъолияту муносибати онҳо бо шаҳрвандонро сабт мекунад. Дар ин бора милитсияи пойтахт имрӯз, яъне рӯзи 25 апрел иттилоъ дода гуфтааст, ки истифодаи чунин фановарҳои муосир ба баланд бардоштани шаффофияти фаъолияти кормандон ва таҳкими эътимоди шаҳрвандон мусоидат хоҳад кард. Чӣ ки мо шумо медонем, ин чиз дар дигар ҷоҳо ҳастай ва мисол коркунои милитсияш дар либосҳое ки мепӯшанд дар танашон ҳастай таҷҳизотҳое ки ба навор мегиранд, яъне ки камера сабт мекунанд шаҳрвандоро. Ва инчунин дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе низ ҳамин чиз роҳандозӣ мешавад. Камераҳои назоратӣ дар либоси коркунои милитсия насб карда мешавад. Дастгоҳҳои мазкур иқтидори 24 соат бо сифати баланд сабт кардани навор бо садо буда дар обу намӣ ва гармиву сардӣ мутобиқат гардонида шудааст. Қаблан Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон 24 дурбине дода буд, ки бояд дар бадани кормандони бозрасии давлатии автомобилии кишвар насб мешуданд. Он вақт аз бозрасии давлатии автомобилӣ гуфта буданд, ки ҳоло марҳилаи омӯзиши ҷараён идома дорад. Ва инак маълум шуд, ки дар коркунои милитсияи шаҳри Душанбе аллакай ин чиз роҳандозӣ шуд. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем. Ин буд як информатсияи нав, хостем ба маълумоти шумо бирасонем. Ба саволатон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Қосим нависонда: ассалому алайкум ака. Ҳамин саволда ҷавоб медодем. Акам 3 фарзанд дорад. 10 солши зиндагӣ мекунад. Занаш хиёнаташ кард. Ҷавобша дод: не ки ЗАГС надорам. Занаш барои молу мулк даъво карда метавонад. Хона дар номи акамай. Фақат акам қатъи занаш пропискаан тамом. Илтимос ҷавоб медодем. Як чизе бародари азиз, тибқи кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон моликияти муштараки зану шавҳар гуфтани тақсимот ҳастад. Яъне моликияти муштарак ҳамон чизе ба ҳисоб меравад, ки дар рафти зиндагӣ якҷоягӣ ба даст овардагӣ ва пеш аз зиндагӣ чизе ки ҳаст, вай моликияти муштарак ба ҳисоб намеравад. Ва дар бораи фарзандонам агар ба назар бигирем, ҳамсар ки мисол барои бад рафтагӣ бошад, ана ҳамин чиз сабаб шуда метавонад, ки мисоли гап модаран аз ҳуқуқи модарӣ маҳрум бикунанд, фарзандҳо бо падар бимонанд. Роҳила нависондай: ассалому алайкум ака. Ҳамин аз далатая карона қарздор бошед. Дар Душанбе дар куҷо месупорӣ? Дар Душанбе не. Вақте ки шумо мақсад қарздор мебошед, ҳамон симкартае ки насб шудагӣ буд пештар, ҳамонро метавонанд гирён кунанд ва бо тавассути ҳамон симкартаи пештара шумо метавонед ки пардохт бикунед. Ё ки ба ҳамон ширкати Золотая корона занг мезанед, роҳи пардохт карданашро барои шумо мегӯям. Як нафари дигар нависонда: 27 сола аз хизмат озод намешавад. Қонуни нав то 30 сола ба хизмат мегиранд. Қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон шидагӣ нест. Дар Федератсияи Русия мумкин шида бошад, лекин дар Тоҷикистон то 30 сола ба хизмат даъват намешавад. Кинг нависонда: салому алайкум ака. Як бор навиштам, ответ надодем. Акаҷон, ответ битен. Ман 20 сола 10 сол Русияда калон шудагиам. Баъд аз 27 май як моҳа омада мешавад Тоҷикистон. Шутоби хизмат набарам. Илтимос ака ҷавоб диҳед. Баъд кай боз призов сар мешавад? ҳозир призови баҳорӣ рафтесай то 27 май ва призови тирамоҳӣ боша бо аз моҳи октябр сар мешавад. Ҳозир мақсади гап ки ба ӯ призова бо вақт ҳаст. Дилшод нависонда: ассалому алайкум. Дунома бошӣ метавонем Россия рафта? Бале, мешавад Россия рафта.
یک نفر دیگر نویسنده خدمت چند فویز پوشیدگی میتونه این گفته. انشالله نصیب کرده باشه در ویدیو دیگر میفهمونه. شما هم روزا ویدیوهای ما را تماشا کنید تا که از همه اینفورماسیون ها آگاه باشید. کریموف نویسنده: السلام علیکم. اگر شما میتونید دپارتاسیا را проверка کنید. من شخصا نه خودم نمیتونم. یونس نویسنده: سلام علیکم. اگر راست که خدمت 1997 میبرم. 1997 که 27 ساله شدگی نباشد، بله دعوت میشود. یک نفر دیگر نویسنده اکای سوربون: یگان фирмаи Қазоқистон намедонед 2 ё 3 моҳа одам кор гирад? Не, мутаассифона намедонед бародари азиз. Аиша нависонда: салом ака. Моҳи феврал омадем Тоҷикистон. Бо кадом моҳ равем, кадом рӯз? Моҳ мумкин е. Фақат гости мерафтем меомадем. Агар тибқи қонун ба назар бигирем, вақте ки бо мигратсиони картаи гости шумо аз Федератсияи Русия берун мебурем, баъди 9 моҳ ҳуқуқ дорем ки обратно бирем. Чунки тағйирот шудагиай барои шаҳрвандои хориҷие ки мигратсиони картаи гости қатъи вориди Россия мешаванд, мақсад як бор иҷозате дар 1 сол. вале ин чиза ҳозир тибқи қонун у қадар ба назар намегиранд. боз баъзе ҳолатҳое ҳастае ки бо мигратсиони картаи гости баромадагиҳо баъди 1 моҳ ё ним моҳ метавонанд ки бидуранд. агар тибқи қонун ба назар бигирем 9 моҳ пас ҳуқуқ дорем. зинда ва сарбаланд бошен. видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то видеоҳои дигар. renderforest.com